сафари навбатии мо гурӯҳи эҷодии барномаи сайёҳии варзишӣ ин лаҳза аз маркази шаҳри душанбе, макони аллакай барои бисёре аз сайёҳон дилписанду ошно оғоз меёбад. чун ҳамешагӣ мо дар ҷустуҷӯи маконҳои наву ҷолиб ҳоло азм дорем дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании дургард ба минтақаи кӯҳи курмушхонаи деҳаи хонақоҳи ҷамоати деҳоти алмосии шаҳри ҳисор бо як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат равон шавем. пас аз чанд лаҳза гурӯҳи мо ҷамъ шуд ва мо ба самти шаҳри ҳисор равон гардидем. ҳарчанд сафари мо дар фасли зимистон сурат мегирифт, аммо ҳаво камабру офтобӣ буд. ҳамроҳони мо ҳамагон дӯстдори сайру сайёҳатҳои нисбатан душвортар ҳастанд. онҳое ки аллакай фоидаи чунин сайёҳатҳоро дар саломатии худ имтиҳон карданду мудом ҳар ҳафта ҳамин гуна аз шаҳр дур шуда ба минтақае барои сайёҳату фароғат ва омӯхтани таҷрибаҳои нав мераванд. ҳамин тавр пас аз як соат мо дар нуқтаи асосии оғози сайёҳати варзишиамон ба кӯҳи курмушхона деҳаи хонақоҳ расидем. биядагони азиз, инак бо тай кардани бештар аз 50 километр роҳ аз шаҳри душанбе мо расидем ба ҷамоати деҳоти алмосӣ, нихтараш ба деҳаи хонақоҳ ва нуқтаи оғози хатсайри пиёдагардии кӯҳи мо аз ана ҳамин ҷо сар мешавад ва роҳи мо минбаъд ба тарафи дасти чап гашта ба кӯҳи курмушхона хоҳад расид. роҳи мо тақрибан 4 километр зиёдтар аст ва ҳоло бошад дар баландии бештар аз 1300 метр аз сатҳи бар қарор дорем. бо гирифтани тамоми лавозимоти зарурӣ, ғизои сабук, либоси гарм, асоҳои кӯҳнавардӣ ва камераи наворбардорӣ мо ба сайёҳати варзишӣ омода шудем, ки аз аввал маълум буд ин роҳ чандон осон нест. пеш аз оғози ҳаракат роҳбалади мо суруш дар бораи ҷараёни хатсайр, хусусиятҳои роҳ, нуқтаҳои хатарнок ва муҳимтар аз ҳама қоидаҳои бехатарӣ муфассал дастур дод. ҳамин тавр мо аз роҳи асосӣ ҷудо шуда ба тарафи чап ба пайроҳаи тангу хокӣ ворид шудем. ба гуфтаи роҳбалад, ҳарчанд масофаи умумии роҳ ҳамагӣ беш аз 4 километрро ташкил медиҳад, аммо баргирифти баландӣ зиёда аз 800 метр аст. барои чунин масофа ин нишондод хеле ҷиддӣ ва хастакунанда ба ҳисоб меравад. қадамҳои аввал сабук буданд. мо бо ҳам суҳбат мекардем, механдидем, аз табиат, аз манзараи деҳаи инак аз поён пурра намоён шуда ва ҳавои тозаи салқини кӯҳӣ ҳаловат мебурдем. ҳар қадар ки болотар мерафтем, роҳ оҳиста оҳиста душвортар мешуд. ҳар як қадам акнун диққат металабид. бо вуҷуди ин рӯҳияи гурӯҳ баланд буд. ҳар ҷой истода дар пасманзараи зебо бо хотири шоду пурфараҳ аксунавор мегирифтанд. ҳар убури роҳи душвор, ҳар санге ки паси сар мешуд, илҳоми нав мебахшид. мо ҳис мекардем ки бо ҳар қадам на танҳо ба баландии кӯҳ, балки ба фатҳи иродаи худ низ наздиктар мешавем. инҷо каме истироҳат кардем. аз ҳамин ҷо манзараҳо тадриҷан кушода мешуданд, махсусан қуллаҳои барфпӯши кӯҳҳо. онҳо зебо вале ҳамзамон босалобат буданд. сайёҳати варзишӣ яке аз сайёҳатҳои нисбатан душвор вале обутобдиҳанда барои саломатии инсон аст. ҳар қадар ки болотар мерафтем, тағйир ёфтани муҳитро равшан эҳсос мекардем. дар баъзе ҷойҳо барфҳо ҳанӯз об нашуда буданд. дидани барф ниҳоят дар чунин баландӣ ҳисси аҷибе мебахшид, гӯё акнун нав ба фасли зимистон ворид шуда бошем. пас аз истироҳати кӯтоҳ роҳро идома додем. аз ҳар тараф моро манзараҳои хеле зебо иҳота карда буданд. кӯҳҳои баланд, сангҳои азим, осмони кабуди беохир ва камабр, аммо дидани ин зебоӣ осон ба даст намеомад. номи минтақа курмушхона диққати ҳамаро аз аввал ҷалб кард. барои бисёриҳо савол пайдо шуд, чаро маҳз курмушхона? оё дар ин ҷо воқеан курмушҳо зиёданд? шояд. яке аз сабабҳои азми омадан ба кӯҳ низ ҳамин буд, рафтан ва дидани он ки то кадом андоза ин ном воқеият дорад. пас аз тай кардани қисмати дигаре аз роҳ, мо ба маконе расидем ки воқеан ҷолиб ва хотирмон буд. дарахтони арча ва сангҳои бузурге ки гӯё бар сари роҳ овезон буданд, манзареро офарида буданд ки ҳам зебо буд ва ҳам воҳиманок. ин ҷо табиат ҳунари худро ба намоиш гузошта буд. дар болотар каме истироҳат кардем. аз ин баландӣ манзараҳои таҳташ хеле фарроғ ва зеботар менамуданд. деҳаҳо дар миёни кӯҳҳо мисли нуқтаҳои хурд ва роҳҳо мисли хатҳои борик ба назар мерасиданд.
ин лаҳзаҳо инсонро водор мекунанд ки дар бораи худ ва дар бораи ҷойгоҳи худ дар ин ҷаҳон фикр кунанд. баъд аз истироҳат ҳаракатро идома додем. акнун роҳ боз ҳам душвортар мешуд. пайроҳа танг, лағжон ва пурлой буд. дар ин баландиҳо барф ҳанӯз пурра об нашуда зери таъсири офтоб тадриҷан кам шуда заминро намнок ва лой мекард. ҳар қадам эҳтиёт металабид. як иштибоҳ метавонист бо лағжиш анҷом ёбад. бо вуҷуди ин ҳама мушкилиҳо мо ҳамоно ба боло ҳаракат мекардем. қисме аз роҳ қариб пурра барфпӯш буд. роҳгардӣ дар ин ҷо душвор вале ҳамзамон ҳаяҷоновар аст. Наша туристическая компания «Дургард» постоянно ищет новые места, где мы могли бы показать красоту Таджикистана. мо ширкати сайёҳии Дургард ҳамеша дар ҷустуҷӯи маконҳои нав ҳастем, то зебоии Тоҷикистонро пеш аз ҳама ба сайёҳон ҳамзамон ба сокинони худи кишвар нишон диҳем, зеро атрофи моро кӯҳҳо иҳота карданд. Чуноне ки пешвои миллат таъкид карданд, 93% қаламрави Тоҷикистонро кӯҳҳо ташкил медиҳанд ва бисёре аз онҳо то ҳол барои мардум ношиносанд. аз ин рӯ ҳадафи мо дарёфт ва муаррифии маҳз ҳамон маконҳои наздик аст ки метавон ба осонӣ ба онҳо сафар кард. дар наздикии шаҳри Душанбе қатор кӯҳҳо ва қуллаҳои баланд мавҷуданд. ин маконҳо хеле наздиканд, вале мутаассифона бисёре аз сокинони кишвар ҳатто аз мавҷудияти онҳо огоҳ нестанд. мо умед дорем ки маҳз бо кӯмаки телевизион ва дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки сиясати он ба рушди сайёҳии дохилӣ равона шудааст, ҳам меҳмонони хориҷӣ ва ҳам сокинони кишвар бо табиати зебо ва имкониятҳои сайёҳии Тоҷикистон бештар шинос мешаванд. Тоҷикистон дорои маконҳои бисёр зебо аст ва мо мехоҳем тавассути сафарҳо ва кӯҳгардии худ ин зебоиҳоро ба мардум нишон диҳем. Что как гости нашей страны, так и жители Таджикистана будут знакомиться с нашей местностью, да, с Таджикистаном. У нас очень много красивых мест, и нам хотелось бы с помощью наших походов показать эти места. қадамзанӣ дар барф нисбатан бо душворӣ даст медод, махсусан пас аз роҳи дарозеро паси сар гузоштан. ниҳоят мо ба қисмати охирини кӯҳ расидем. роҳбалад гуфт ки акнун танҳо тақрибан 200 метри дигар баргирифти баландӣ мондааст ва баъд мо дар қулла хоҳем буд. ин ҷо нахустин изи курмушҳо ба назар расид ки курмушхона ном гирифтани кӯҳро тасдиқ мекард. бо нерӯ, бо сабр ва бо хоҳиши фатҳи қулла мо қадамҳои охиринро гузоштем ва он лаҳза фаро расид. мо дар қулла будем. осмон наздиктар, бод сартар ва эҳсосот қавитар. инак мо ба ҳадафи гузоштаи худ дар барномаи навбатии сайёҳии варзишӣ расидем, яъне кӯҳи курмушхона воқеъ дар ҷамоати деҳоти Алмосӣ, деҳаи хонакои шаҳри Ҳисор. ва ҳоло баландӣ аз сатҳи бар зиёда аз 2200 метрро ташкил медиҳад. ҳамагон тавонистем ки бо муваффақият ин кӯҳро фатҳ созем, ҳарчанд ба чунин баландӣ маротибаи аввал дар ҳаёташон баромаданд ва ин бошад як аллакай худаш як дастоварди хеле бузург аст дар ҳаёт. барномаи мо идома дорад, моро ҳамроҳ бошед. ҳама хастагӣ якбора фаромӯш шуд. дар иваз эҳсоси пирӯзӣ, оромӣ ва ифтихор омад. қулла ҷое нест ки танҳо бо пой фатҳ шавад. қулла пеш аз ҳама бо ирода, бо сабр ва бо боварӣ ба худ фатҳ мегардад. ҳар роҳи душвор агар бо ҳадаф тай шавад, пас ҳатман ба қулла мерасонад.
аз қулаи курмушхона тамоми манзараи таҳдашт, деҳаҳои атроф, кӯҳҳои нисбатан пасту баланди водии ҳисор ва аз дур ҳамвориҳои пойтахт шаҳри Душанбе ба назар намудор мешуд. офтоб дар миёни осмони кабуд гӯё лангар партофта буд. дар ин баландӣ ҳаво сард, вале гармии офтоб ба ҷисму ҷон нерӯ мебахшид. аҷаб манзарае. чой нӯшидем ва чанд лаҳза бо ҳамроҳон ба аксу наворгирӣ машғул шудем. мо ҳоло дар қулаи кӯҳи Курмушхона қарор дорем. имрӯз мо бо ширкати сайёҳии Дургард ба сайри кӯҳ баромадем. рости муддати дароз омодагӣ медидем. шахсан худам ҳам дер омода шудам, зеро кайҳо боз ба кӯҳгардӣ набаромада будам ва ҳатто савол пеш омада буд: равам ё наравам. саёҳат албатта осон набуд. аслан ҳар як кӯҳгардӣ душвор аст. аммо ин сафар каме варзишӣ ҳам буд, зеро мо тақрибан 700 метр баландӣ гирифтем ва қариб 4 километр роҳро тай кардем. бо вуҷуди ин бо хурсандӣ ва ифтихор гуфта метавонам, ки мо ба қулла расидем. мо метавонистем, мо ин роҳро паси сар кардем. ва ҳамчун як табиб мехоҳам ҳамаи шуморо даъват кунам, ки то ҷое имкон доред, мунтазам ва агар имкон набошад, ҳадди ақал гоҳ-гоҳ ба кӯҳгардӣ бароед. зеро ин саломатист. ин чиз барои касе муаммо нест, ки кӯҳгардӣ сарбории хеле хуб барои дил ва рагҳои хунгард мебошад. ман дар тамоми роҳ садои тапиши диламро мешунидам. бошад, ки ҳамеша орзуҳо бо имкониятҳо мувофиқ оянд. ин чандон кори осон нест, вале ҳамзамон фоидаи калон дорад барои дил, барои рагҳо ва барои низоми устухон ва мушакҳо. росташро гӯям, ман пеш аз ҳама ба кӯҳ меоям, барои он ки дар ин ҷо фазо тамоман дигар аст. ғайр аз ҳавои тоза, ин ҷо бо одамон шиносоӣ ва суҳбатҳои ҷолиб мешавад. барои ман шахсан ин истироҳат аз шуру мағали шаҳр ва фориғ шудан аз кори ҳамарӯза аст. ман табиб ҳастам ва корам хеле эҳсосотӣ аст. табибон бисёр вақт аз ҷиҳати равонӣ зуд хаста мешаванд. аз ин рӯ ба ҳама тавсия медиҳам, ҳатман кӯҳгардӣ кунед. андрей, ки чанд сол боз намояндаи агентии иттилоотии итартаси Федератсияи Русия дар Тоҷикистон аст ва то андозаи бо забону фарҳанги тоҷикӣ ошност, бо забони тоҷикӣ бо мо чунин суҳбат дошт. ба андешаи ӯ маҳз кӯҳ, роҳ, заҳмат ва муоширати зинда бо одамон аст, ки симои ҳақиқии кишварро мекушояд. ин саёҳат бароям бисёр ҷолиб ва бисёр аҷоиб аст, чунки табиати зебои Тоҷикистон, ман ин табиат бисёр дӯст дорам ва ин чизе, ки дар ёдам мемонад. ман хеле хушҳолам аз фурсате, ки ин зебоӣ, ки метавонам ин зебоиро тамошо кунам. ман рӯзноманигор ҳастам ва дар донишгоҳ дар Москав, дар донишгоҳи МГИМО ин забони тоҷикӣ, забони форсиро омӯхтам барои 6 сол. ҳамчунин дар кӯҳҳои Фон будем, дар Панҷокент, дар Тигровая балка, Бешаи Палангон, бале, будем. ва аз ҳама чиз бароям кӯҳҳои Тоҷикистон, ҳамаи онҳо ба ман дӯст дорам. ҳамаи ин кӯҳҳо, чунки ин бисёр зебост. ҳамагон хурсанд буданд аз ин корнамоии худ. ҳамин аст моҳияти саёҳати варзишӣ. гарчанде саёҳон дар чунин саёҳатҳо ба душвориҳои зиёд рӯбарӯ мешаванд, роҳи сангин, нишебии хатарнок, сардӣ, нафастангӣ, аммо дар ниҳоят бо чашидани шаҳди пирӯзӣ, бо расидан ба ҳадаф дар дил фараҳу шодӣ ва дар ҷисму ҷон нерӯ тавоноии нав пайдо мешавад. дар гурӯҳи мо Екатерина намояндаи нашрияи илмии Индикатори Федератсияи Русия аст. ӯ чандин сол боз дар Тоҷикистон кору зиндагӣ мекунад ва яке аз он нафароне аст, ки Тоҷикистонро на аз рӯи харита, балки аз рӯи фарҳангу таърихаш мешиносад. Екатерина мудом ба минтақаҳои саёҳӣ ва таърихии кишвар сафар мекунад ва ҳамзамон ба навиштани мақолаҳои илмӣ машғул аст. ӯ дар суҳбат гуфт, ки барои муҳаққиқ чунин саёҳатҳо имкони аз наздик ва бевосита дидани табиат аст.
яке аз корҳои илмии ӯ ба таҳқиқи изи динозаврҳо дар боғи табиии таърихии Ширкент бахшида шудааст, мавзӯе ки Тоҷикистонро дар харитаи илмии таърихии ҷаҳон боз ҳам ҷолибтар мекунад. ман то ҳол ҳеҷ гоҳ дар ин ҷо набудам. пештар дар кӯҳҳои баландтар ҳам сафар карда будам, аммо ин макон барои ман нав буд. каме бароям душвор шуд, зеро андаке бемор будам, вале дар маҷмӯъ хеле зебо аст. қариб ҳама ҷо сафедпӯш ва гӯё оро дода шудааст, хеле хушнамо менамояд. мо кӯлҳои марқузор пушти кӯлро тамошо карда будем, аз ағбаҳои гуногун низ гузашта будем, ҳамчунин кӯлҳои Алоуддин ва кӯли калонро дидаем. ман худ рӯзноманигори соҳаи илм ҳастам ва бештар дар бораи рӯйдодҳои илмӣ менависам. аз ҷумла дар бораи саёҳати мо ба водии дарёи Ширкент мақолаи илмӣ навишта будам. ман дар расонаи илмии оммавии Индикатор дар бораи ин макон аз нигоҳи илмӣ навишта шарҳ дода будам ки дар замонҳои қадим ин минтақа чӣ гуна буда ва ин бозёфтҳо чӣ арзише доранд. он замон ҳама чиз тамоман дигар хел буд. ҷое ки имрӯз кӯҳҳо ҳастанд, дар гузашта минтақаи пурмавҷ ва соҳили баҳр ба ҳисоб мерафт. ҳамин тавр бо гирифтани чанд аксу навор бо роҳнамои роҳбалад ба поинтар фаромада, ин ҷойро барои хӯрдани хӯроки нисфирӯзӣ интихоб кардем. хӯрок дар оғӯши табиат воқеан ҳам маззаи дигар дорад. бо тамошои манзараҳои гирду атроф ҳар луқма лаззатбахштар мешуд. суҳбатҳо идома доштанд. ҳар кас аз таҷрибаи худ, аз роҳе ки тай шуд ва аз эҳсосоте ки паси сар кард қисса мекард. шӯхиҳо, хандаҳо ва хотираҳои нав ба ин лаҳза ҳаловати бештар зам мекарданд. аз 7 километр зиёдтар роҳ гаштем аз як тараф. аз ин ҷо бисёр манзараи хушрӯ метавад ба кӯҳҳои тахти Сулаймон. аз ин ҷо метавонед бидан кӯҳи Ҷувозак, кӯҳи хоҷа Мафраҷ аз ин ҷо дида мешавад. бисёр кӯҳҳои баланди аз 3000 зиёд аз сатҳи барфбаландӣ аз ин ҷо метаванд. бисёр намоиш хушрӯ аст, бисёр манзараи зебо. аҳли гурӯҳ ҳама қариб ки тайёр буданд, барое ки бисёр нағз баромаданд. вақти муайян шуда расидем. дар миёни ҳамсафарон Гарри аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико низ ҳузур дошт, ки чанд муддат боз дар Тоҷикистон зиндагӣ дорад. ӯ таъссуроти худро бо самимият баён кард. ба гуфтаи ӯ, Тоҷикистонро маҳз дар чунин саёҳатҳо мешиносед, на дар шаҳр, балки дар роҳ, дар кӯҳ ва дар муносибат бо одамон. ман Гарри аз Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳастам. дар Тоҷикистон бисёр кӯҳгардӣ кардам. та 1.5 соли охир борҳо ба чунин сафарҳо баромадам. аммо ин масирро бори аввал тай мекунам. ҳама чиз хеле хуб аст. иқлими зебо, одамони меҳрубон, ғизои болаззат. барои ман боиси ифтихор аст. ҳамин тавр оҳиста оҳиста ба поён фаромадем. инак мо бо худ на танҳо аксунаворҳои зиёд, балки як ҷаҳон таъссурот, ошноӣ бо ҳамсафарон ва хотироту таҷрибаҳои нав мебурдем. бо ҳамин эҳсосот мо аз як гӯшаи нотакрори меҳан баргаштем, бо нерӯи нав, дилҳои пурфараҳ, хотираҳои ҷолиб ва бо орзуи бозгашт.